Короче, я сагира ба тариқи сайт я духтара қати шинос мешавад, чақчақҳои индийский суратрӯӣ кунак. Короче, сагира лова меқапам духтарак да адресша мегира, хонаводара хонашон афсақолӣ рӯӣ мекуна. Падару модари сагира меравану духтарака мебинан, меояни сагирара меган ки ҳаме қанигоҳш мекунем, на гап мезана, на механда, даншавӣ намекуна. И пацан синёта очаш мегае у духта серьёзная салима. Короче, ҳамиқад 40,000 сурат ма дар рӯи кадагия да ятш хандагӣ нест. Ба рӯзи тӯй дидем хандаи духтара. 32 дандони дан, 29 таш пабе кадагия. Эҳтиёт шен сагиро, ретрика фрептон мекунад. Ати барки нуни қоқ фамиди тайлоқ насаби қабоби манера наки хёли қаймоқ хата галунаги ичка намета пенсия